برادران خاندان офиси дарвоза созкуна ҳамиҷа. Биё. Салом алейкум бобиҷон, биё ҳамиҷа. Дархӯртон ҳамиҷа бин. Марҳамат бобиҷон. Салом алейкум. Хуб ҳастед? мо ҳам тагзаштем немрӯ парои варзишгоҳ гуфтам ки офиси бародарон ҳамиҷа дарвоза рост мекунам. хоб барои ҳамин омадам. шумо чӣ намуд дарвоза рост мекунед? Тамоми намуди дарвоза дорем. Дар квартира дарвозаи калон. Барои чӣ намуди дарвоза оҳани дарвоза дорем. яъне ки барои квартирон дарвоза мекунед? Дари квартира оҳани мекунед? барои мисол ҳавлиёт дари калон мекунед? Бале. Барои худ чӣ намуд дарвоза бобиҷон? ва ман ҳозир мерам мебинам ки чӣ намуди шумо кардагие ҳамун намуда ман фармоиш. ман чӣ намуде ки фармоиш кунам шумо мекунед? Бале, тамоми намудиш. Дастсафка ҳам дорад. Красера мекунед? ҳама намудиш ҳаст. ана бародарони қанданаботум рӯ парӯи варзишгоҳи ваҳдат айтарафи дисти рост ана миҷад офиси ман ин бародарона метавонед ки бе тамоми намудҳои дару дарвозаҳоро фармоиш битед. беғази дару дарвоза бояд хулоса кардаги тамоми таҷҳизотҳои оҳанӣ ман ин бародарони қанданаботум ба шумо сохта метавонад. нархи дастрас бо дастсафкана мекунам. бо маслиҳати ҳамдигар. устоҷон адресо биҷода чӣ хел ами номрои телефону чӣ хела агҷотра меёванд амиёро пон як гап дада мо рӯ барои варзишгоҳи марказии шаҳри ваҳдат қарор дорем. рақамҳои мо 909 11 16 84 бобиҷон. ҳамин номро шумо куштагӣ нест? пас як гирём гирём бошад барое ки мизоҷон дер мебия барвақт меяд шаба рӯза 24 соат кор мекунад. бале 24 соат. ҳама марҳамат кадоме ки лозим бошад дарои оҳанӣ таҷҳизотҳои оҳанӣ мисол решоткаҳу панҷараҳои оҳанӣ ба ин бародар муроҷиат мекунед. номрош зери мисол видеода ба шумо. бародарон барои шумо агар дарвозаҳои оҳанӣ лозим бошад таҷҳизотҳои оҳанӣ решоткаҳу панҷараҳои оҳанӣ лозим бошад ба рақамҳои 909 11 16 84 дар тамос мебуред аз номи бобои қанд ба шумо иншоалло ба амри худо скидка мекунад.